Раҳим Продакшн. Салом, дӯстони гиромӣ, ин лаҳза мо дар сабти клипи навбатии сарояндаҳои ҷавон Паймон ва Муҳаммадҷон ҳузур дорем дар моси 82. Худо хоҳад, рӯзҳои наздик ин клипро аз сайти Раҳим Продакшн дастрас менамоем бо сифати баланд. Айни ҳол актрисае, ки дар роли мо бозӣ кесад, духтараки зебои Институти санъат. Чандум курс мехонед? Курси 1. И бачаам ҳамчун курси 5, беҳтарин санъаткорои Институти санъат дар клипи ҳамин ҷавонписарон нақши хуб, нақши беҳтаринро иҷро кардааст. Худо хоҳад, рӯзҳои наздик аз тамоми нуқтаҳои фитафурӯшӣ ин клипро дастрас мекунем. Худо нигаҳбон. Бар ману бар ишқи поки ман басозорат кунад, гӯядат паймони ту беаҳду бепаймони ту, дар раҳи ишқам Худо бо дидаи чорат кунад. Сабабаш чист?